қаблан сокинони ҷамъияти деҳоти ғалабободи ноҳияи Хӯросон чунин роҳи мушкилгузарро тай намудаву ба маркази ноҳия мерафтанд. имрӯз боиси хушнудии аҳли деҳот аст ки дар дораи иқдомҳои бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ ин пул бо саҳми сокинони соҳибкорон ва ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди оби шоҳона аз навсозӣ гардида истодааст ки рӯзҳои наздик мавриди истифода қарор гирифта мушкилоти бошандагони деҳот бартараф хоҳад шуд. пули сохташаванда бо паҳноии 8 метр ва дарозии 44 метр бо маблағи зиёда аз 1 миллион сомонӣ бунёд ёфта 15 деҳаи ҷамъияти деҳотро ба маркази ноҳия мепайвандад. мо сокинони ноҳияи Хӯросон имрӯз хеле ҳам шудем ки пуле ки дар ноҳияи мо таъмирталаб буд, мардум эҳтиёҷи калон доштанд, аз болои ҳамин пул кӯдако ба мактаб мерафтанд, мушкилӣ буд. ҳоло бо саҳми ҳукумати ноҳияи Хӯросон, бо саҳми як гурӯҳ сокинони ноҳияи Хӯросон соҳибкорон ин пул бунёд шуда истодааст. интизорем ки пурра аз таъмир мебарояд. фахробод аз дурдасттарин ҷамъияти деҳоти ноҳияи Хӯросон ба ҳисоб рафта дар раванди созандагиҳо рӯз аз рӯз симои меъморӣ хешро боз ҳам зеботар мегардонад. қомат афрохтани иншооти гуногуни маишиву хизматрасонӣ, марказҳои савдо, инчунин бунёди биноҳои таълимиву симхонаҳои иловагӣ аз тадбирҳои созандаи аҳли деҳоти мазкур дониста мешавад. дар паёми навбатии сарвари давлат таъкид карда шуд ки корҳои ободонию созандагӣ вусъат дода шавад. тамоми мардуми ҷамъияти Фахробод бо як дилгарини махсус ба рӯҳияи созандагӣ аз паём гирифта дар ин самт як қатор корҳои ободониро ба анҷом расонида истодаанд. имрӯзҳо дида истоданд ки дар 4 муассисаи таълимии ҷамъияти Фахробод аз ҳисоби аҳолии маҳал, соҳибкорони маҳаллӣ сохтмони симхонаҳои иловагӣ ба анҷом расонида истодааст. инчунин пулҳои мошингузар, 5 адад пули мошингузар, сардхона бо нигоҳдории 2000 тонна маҳсулотҳои кишоварзӣ, корхонаи коркарди мева хушккунӣ, гармхона барои парвариши лимӯ ва дигар маҳсулотҳо ки ҳамаи ин корҳои созандагии ободонӣ дар арафаи 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба анҷом дода мешавад. вобаста ба эълони соли 2026 ҳамчун соли вусъат додани корҳои ободониву созандагӣ ва тақвияту таҳкими худшиносиву худогоҳии миллӣ дар ҷамъияти деҳоти мазкур имрӯзҳо раванди бунёдкориҳо бо маром идома дорад. дар заминаи таъкидҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди таълим ва беҳтар намудани дониши муҳассилин сокинони деҳот азм гирифтанд ки бо баро омодани ҳашарҳои дастаҷамъона дар бунёди муассисаҳои нави таълимӣ ва симхонаҳои иловагӣ ҳамзамон бартараф намудани мушкилоти ҷои нишасти хонандагон ҳиссаи муносиб гузоранд. ҳамзамон дар дораи иқдомҳои бунёдкорӣ масъулини хоҷагии деҳоти асалдои ноҳияи Хӯросон дар масоҳати зиёда аз 1 гектар бунёди гармхонаи мавсимиро ҷиҳати парвариши лимӯ ба роҳ монданд ки то имрӯз қисмати беши корҳои сохтмонӣ анҷом дода шудааст. ҳоло корҳо дар ин самт вусъати тоза дошта дар кӯтоҳтарин вақт бунёд ёфта дар он парвариши меваҳои тропикиву субтропикӣ ба роҳ монда мешавад.